салом бонувон ва хоҳарони азиз, ба шумо пул лозим аст? Кор кардан мехоҳед, аммо кӯдаки хурд доред, ё ин ки аз хона баромадан наметавонед ва ё донишҷӯе ҳастед, ки бояд ба дарс равед. Пас ин таклифи кор барои шумост. ба Азим ва Муҳаррама, ки званияшон старший лидер аст, дар тамос шавед. Он кас корро ба шумо ба пуррагӣ фаҳмонида бепул регистратсия мекунанд ва то охир ба шумо кӯмак мекунад, то шумо низ дар ин ҷода муваффақ шавед. Ҳатман ба рақамҳое, ки дар экранатон мебинед, дар тамос шаведу бо фаберлик соҳиби ҷойи кори хуб шавед. салом духтуро, хуш омадед ба канали мо. Умедворам, ки сеҳату саломат ҳастед. Духтуро, ҳозир ман субҳонаи осонак тайёр мекунам. Барои ин ба мо хлеб лозим аст. Хлебҳоро ҳамихел чоркунҷа реза мекунем. баъде ки хлебҳоро реза кардем, то баъда камтар равған мемолему. Хлебҳои ҳамаша ҳамхел мечинем. баъд ба мо ҳасибча лозим аст. ҳасибчаҳоро гирифта мебарем. духтаро, метавонем ки хлеба камтар истифода барен. ман и хлеби кардагим зиёдтарак шид. ҳамаи ҳасибчаҳои ҳамхел бурида ба болои хлебамон кетчуп мерезем. кетчупа ки рехтем, омехта мекунем, то ки ҳамаш якхела шава. баъди ҳасибчаҳои майда кардагимона ба болои ҳамин хлебо мегузорем. ҳамаша ки ҳамхел хушрӯ чиндем, як зарфда тухма мегирем, мешканем. ман 4 тухм гирифтам. шикаста камтар намаку мурч ҳамроҳ мекунему. вилка кати ҳамхел лад мезанем. баъд и тухмам ба болои ҳамин маҳсулотое ки тайёр кардем мерезем. хушрӯ ҳамаш якхел шава, ҳама ҷошда якхел рава. болошда сир мегузорем. ман моцарелла гузоштам. кришкаша пӯшида алови паста мемонем. 10-15 дақиқа тайёр мешава. то тайёр шидани ина бо ман як намуд самбусаи осон мекунем. ҷода фаршай пиёза реза кардам, 2 пиёза реза кардам. фаршда камтар равған ҳамроҳ мекунем. намак ҳамроҳ мекунем. зира ҳамроҳ кардам. ҳамаша омехта мекунему. начинкаи мо тайёр шид. фарша мегирем, да лаваш мегузорем. духтаро, ҳамхел мепечонемшон. баъд листи пергамендорда чиндан мегирем. духовкаи аллакай мондагии ма, духтаро. духовкамон 200 дараҷаи гарм шидесай. болошда тухм молида, метавонем ки сиёдона ё ки кунжут пошенша. баъд мемонем ки паза. духтарони хӯроки якумон тайёр шидаак. хӯроки осонакак, кам харҷ. ҳамаша ҳамхел бурида мегирем тарелкада. як намуд питсаи осонам бигем мешава. хӯроки серғизоай, ҳамин як кусок шкати одам сер мешава. ҳатман тайёр карда бинед, духтаро. самбусаҳоям тайёр шиданина, духтаро. осонакак, фақат ҳамин начинка карданмон дар кор мешава. тамом лаваш ҳаст, хамир кардан дар кор нест. ҳозир мо бурида мегирем, нишон метим шумода ки дурнаш чихе пухтагиай. гӯкнен, духтаро, хушроакак пухт. начинкаш сочни хушро омад. вақте ки хонатон меҳмон мебиёяд, метавонем ки даравакак ай ҳамин тайёр кунен. ё барои хӯрдани худтонам мешава. осонакак, вақте ки мешава ку ҳамин зан монда мешава, ягомчи кардагиш намебиёяд, лекин бояд ки ягомчи тайёр кунам. ҳамина метавонем ки пазен. духтаро, ман ҳозир камтар харид кардагӣ будам. ай магазини Истанбул. ҳамин ҳозир мехоҳам нишон тиём шумода, баъд ҷобаҷо кунам холодильникда. иҷода 1 кило фарш гирифтам, 1 кило гӯшт. оливки, ҳамин оливкиҳои туркӣ мада беҳад маъқуланд. ангур гирифтам, ангурош
ранги ами ангури хурмонай, баъд блубери, клубника, колбаса барои кӯдако, ҳалолаи колбаса. иҷода ҳама магазиношонда чизои ҳалол мефурӯшанд. сири бринза гирифтам. сир арзон буд, хеле фирма арзон буда. баъд тухм гирифтам 30 дона. иҷода бо помидори чери гирифтам. сири моцарелла айтёрка гузарондагӣ уже тайёр. слоеное тесто гирифтам 3 пачка хеле. скитлс и чиай мармелад ям ҳалолай. нутелла беҳад арзон шудагӣ буд. ҳамин 20 дирҳам буд 750 граммаш, арзон шудагӣ. баъд чои липтон кӯдакон аз мебинанд амия дӯ гирифтам и ҳам хеле сок. баъд антиписпирант ҳам хеле харидор буданд, чизе ки мада дар кор буданд харидем. ҳамин озима ҷобаҷо мекунам. пули ҷакати ҳичи намешавад духтаро. ҳамин чизои ма $100 зиёда харидем, 398 дирҳамда. и агар рози ай тоҷикистон мехаридем хела чиз мешид. хайҷа ҳами хелай. духтаро ман ҳозир мехоҳам як намуд торти осонака нишон диҳам. хай мумкин ки бисёриётон тонен, хай касе наметона барои ваё идея шавад. ҳамин печенкое ки хонада мемонанд, намехӯра ҳеҷ ки. ҳамное метонен ки торт кунен. мо барои ланчбокси кӯдако харидагӣ будам, лекин намехӯрам. барои ҳама ҳозир хостам ки ай ҳами торт кунам. 150-200 грамм сливочное масло мегирем, як банка сгущенка меандозем и 2 қошуқ какао. ҳамаша омехта мекунем. и креми мояи духтаро ҳамаша венчикати ҳам хелат мезанем. крем тайёр мешава. крема ки тайёр кардем, ҳамин печенкаҳомона ба даст ҳам хел мешканем. шарт нест ки крошка кунемша. ба даст майда карда дарани ҳамин кремда меандозем ҳамаша. иҷода ма где-то 400 грамм печенка гирифтам. ҳамашаам хел кремда омехта мекунем. хушро омехта ки кардем лопатка кати. баъд мегирем як зарфда мегузорем, не тарелкада ма гузоштам. и торти муравейника шумо метавонед ки бо чормағзам илова куненша ба таби худтон. ранги хонаи мурча боринами хел боло мекунем. мемонемша минимум 4-5 соат бояд ки холодильникда беста. майя мегузорам дар холодильник меиста. духтарои наибайн 4 соат гузашт. ҳозир мо торта мебарем. и тортам осонака, метавонистен ки порсионно тайёр кунен ё ки ҳам хел якта калон ранги ман тайёр кунен. духтаро ман сайти хидма кушодам, ссилкаша мемонам ҳаминҷода комментарияда. ҳатман ба интернет магазини ма даромада заказ кунен духтаро. бо нархи дастрас, бо нархи арзон ма шумода молҳои хуб аз Турсия пешкаш мекунам. ҳатман духтаро шумода либос дар кор боша даромада заказ кунен. бо ҳамин ман видеои имрӯзая ба охир мерасонам. то видеоҳои оянда, худоҳофиз.